аз давлати Беларусия ба Тоҷикистон партияи нав буқои зотӣ омад. чхелкидесе мошини махсус қатӣ. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Фермаи зотпарварии Саудат дар ноҳияи Хуросон партияи нав молҳо омад аз Беларусия. буқои зотӣ, буқои пародни омадагиай ҳамагӣ 61 сар. Дар давоми видео мо ҳамаи маълумотоша метем. синни сол, нарх навош, вазни зиндааш, ҳамаи масъалаоша, ҳамаи маълумотоша метем. Дар давоми видео бо ҳастаи 4 сар буқои тоза сементал германский аз ҳамин ферма, боз ғайр аз ва ё ғуноҷинои сементалу галштен буғузу қисирам ҳаст. Дар давоми видео ва ёрам нишон метем. Шумо бо диққат навора то охир тамошо кунед, ҳамаи маълумотоша бигиред, баъдан харидори аниқ шуда занг мезанед. рақамҳо дар рӯи экран мешавад. дӯстони азиз, хоб навоша мо наворо сар мекунем. Не чихеле ки дестем буқои галштен ҳамагӣ 61 сар омадагиай беҳад ҳолатошон хуб. дар роҳ ову хӯрокаша дода овардагиай мошини махсус қати омадагиай. дӯстони азиз, ҳолатошон беҳад хубай. хӯрдан саломатӣ иншоалло ягон камбудӣ намешавад. хоҳишмандо бемалол омада ферма даромада тамошо карда ай пеш дида харидорӣ карда метавонед. касоне ки имконияти омадан надоред, ай телефон заказ мекунед, иншоалло 100% карда то дари хонатона мерасонад. даставкаша дар давоми савдо маслиҳат мекунед қати соҳиби мол. хоб суроға ноҳияи Хуросон, вилояти Хатлон, фермаи зотпарварии Саудат. ҳамин тарафо омада ай любой кас ай раҳ мепурсен, адресоша нишон метиҳед ё ин ки ай ватсап алоқа мебурен, шумо да локатсия партофта метиҳад, рост омода мегиред. дӯстони азиз, ҳамагӣ 61 сарай. хоб вазни зиндашон ай 220 кило сар мешавад то 420-430 килора ҳаста. нархи навошон аз рӯи накладной мешавад. аз рӯи накладной барои 1 килои вазни зиндаш ай 58 сомонӣ сар кардагӣ то 63 сомонира. калонош арзонтарай, майдош қиматтар. касоне ки чорбупарварӣ қати машғул ҳастанд ва ё мефаҳманд чӣ ба хелай. хоб молҳо нашоти хӯрдан саломатӣ иншоалло ягон камбудӣ надорад. карантин гузашта омадагиай иҷам анализи хун супорида, хулосаи анализ биромада баъд фурӯшта мебурояд. дӯстони азиз, ин навор рӯзи фуровардагӣ навор гирифтагие, не ки навора баъд аз фурӯшта иҷозат додан бировардастем. дӯстони азиз, агар ин видеоро дида иста бошем, мумкин ки айбан 1 ҳафта гузашта бошад ҳамаи карантини дигарш биромадагиай. ин масъаларо барои чӣ гуфтаистам? барои саломатиш хӯрданаш дили шумо пур бошад, дили харидоро. бо чихеле ки дар аввали видео гуфтем, шумо бемалол омада ферма омада, фермаи Хуросон, фермаи Саудат омада ай пеш тамошо мекунед, боз харидорӣ карда метавонед. касоне ки имконияти омаданам надоред, бо дили пур ай телефон харидорӣ кардан мегиред. иншоалло ки молҳои хуб ба шумо мерасонанд. хоб агар бо ҳастаи бародароне ки намисол чанд сумда меғалта якташ, агар ай рӯи килоам ҳисоб кунем, ай 14 000 сомонӣ то 25 000 сомонира меғалта шумода. майдаву калон ҳам хел ҳисоб китобтона мебуроренда. ай 220 кило то 420-430 килора буқо ҳастай. буқои пародаи галштенай, иншоалло буқои тоннага мешавад. хӯрданошон беҳад хуб мешавад. ин пародара яку медонистагиё медонад, гуфтандам ҳоҷат нест. ин буқо барои чӣ мешавад? барои бониам мешавад, барои зотгириам мешавад. барои бониам бигирен, хӯрданошон беҳад хуб, веси хуб мегирад, иншоалло результати хуб метиҳад. барои зотгириам иншоалло молҳои маҳаллӣ дамонен, иншоалло ин пародаи серширам ҳисоб мешавад. агар ай зот гирифта ғуноҷин таваллуд шава, бо ғуноҷини сершир шида мебурояд иншоалло. баъд ана акнун мегзарем буқои сементал, чихеле ки дар аввали видео гуфтем, ҳамин худи аз ҳамин ферма биромадагӣ буқои тоза сементалои германский. нархи ин буқоҳо, дӯстони азиз, якум буқаи калон буд ку, якум буқаи калон, буқаи сементали тоза
хоб нархаш 52000 сомон чиста барои зотгирӣ тоза сементал бо дили пур гирифтан мегирем 52000 сомона буқаи кало не сета майдатараш бошад 34000 сомония ин нархҳо бо муомила дорад инора ҳам хел бемалол омода ай пеш дида ай ферма баъдан харидорӣ карда метавонанд чиста барои зот барои бониам 100% мешавад сементало яке аз беҳтарин зотҳое ки ҳам гӯштида зурай ҳам зотгирида ана ино бошад чӣ хеле гуфтем ғуноҷинои зотӣ сементал галштен ғуноҷинои гибрид дурага иҷа буғузошам ҳаст қисирошам ҳаст барои молкунӣ беҳтарина аксарияташ бордор кардагиай 2 моҳа 3 моҳа мумкин 4 моҳа ҳам бошад нутфаҳои зотӣ мондагиай ва фикрам ки сунъӣ мондагианд дӯстони азиз барои мол кардан бо дили пур харидорӣ кардан мегиранд барои мол кардан 100%. бародароне ки мепурсен шахсан бисёр кас занг мезананд худумда ки ғуноҷинои зотӣ дар корай нархҳошон бародаро нархҳои ғуноҷино ай 35000 сомонӣ сар кардагӣ то 42000 сомонира ғуноҷино ҳастанд ғуноҷинои зоти сементал галштен бордор кардагӣ тайёр буғузои наздикшам ҳаст марҳамат рақамҳо дар рӯи экран